ассалому алайкум мухлисои канали саудотиҷӣ ҳама каса бардро чӣ хелен созаи хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кунед ки дар ин навори ма чӣ ҳастай бардру як аппарати фурӯшӣ барои оброрӣ ҳастай ҳамин ова мехӯри бовар ки ташнагид мешкана дукомната квартира ҳастай бардру дар Россия мардами ғариб ина дукомната квартира дар ҳамин видео ҳастай опели караван ҳастай бардру 1997 сол хадавои мотор ҳама ҷур созай дар ҳамин видео гапш мезанам ози хонаи заминякӣ ҳастай бардру 55 000 сомон бовар ки пул мешид ҳозим хеда мехаридам дукомната квартира ҳастай дар Тоҷикистон нархеш 160 000 сомон барои қачизои арзона бардро дидан бояд видеоро то охириша тамошо кунен хаяк ягонтиш маъқул мешавад касе ки пул дорем бардро мехарен аз киҷо хона замин квартира дар кора дар комментария бинависен ман арзонтари офта дар канал мемонам ва касе ки хонаҳай квартирай мошина ягон магазинай ё ягон бизнесай чизе ки барои фурӯш дорем бардро метавонен ки тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунен мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем ки шумо да результат бита настрено бошад дона лайкира бичхен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен рафтем ака дӯстони азиз пешай хонаро сар кардан як каротки рекламача дорем кадоме ки дар Москва ё Московский областда складуда кор мекунен агар шумо стреч плёнка пвд ҳастай ҳамуро метавонед ки бардро ҷамъ карда ҳамин бардоре ки номероша мондагиам ҳам хеле чизора мехаридай дӯстони азиз ва кадоме ки дар стройко кор мекунен бардро стройкод агар шумо кор кунед трубои пластика ҳастай ку унамуро метавонен ки ҷамъ кунен инам якка номероша мондагӣ инам якка ҳам хеле чизора мехаридай нархша бардро ва хоҳарои азиз айрои кило зависид мекунам кило мекаша чанд килое ки бирояд сумтона нақд метия адреси ҳамин бародар территорияи Москва ё Московский областтай бардро агар шумо мехоҳед ки маълумоти бештара бигиред мисол ана чӣ хеле чизора мехара ина номерои телефонша мондагиам хай бардро ман ҳамин маълумот додатонистам номерои телефонош ҳастай номерош имо WhatsApp дора ҳамин хеле чизора бардро мехаридай бардрои азиз акнавора сар мекунем бо диққат хушуака гӯш кунен якм эълон да бардро як аппарати фурӯшӣ барои оброрӣ ҳастай 4 та ҷои бакал дора 4 намуд ранг дора 4 намуд сироб дора гарила лимонад малина сев анами бардро ҳами сиробора доштай газбалонаш пир кардагияй бардрои азиз ҳами аппарат 2 моҳак истифода бурдагияй састаяниш навай мега қарор дорад дар шаҳри Исор нархша 11 000 сомон мега 11 000 сомон бардро мегириша я бехак да мешинониш мисол бизнеси тайёрай да мумкинам як сол ним солда пилша бирорӣ 11 000 сомон бардро мега 68 000 рубл мешава номерои телефонош аст имо WhatsApp дора занг бизанен бихарен шабешухи нархи созай бардрои азиз касе ки дар ғарибиен касе ки дар Россияен агар квартираи арзон кофтеса бошен наковен ина ман арзон барои шуморо ёфтам квартираи фурӯшӣ бардро қарор дорад дар Россия саршави Иванский област город Гаврилов Посад нависагияй духонага дар якум этаж қарор дорад 41 квадратни метрай ремонтш бардро замонавӣ кардагӣ ов свет газ отопление дора ҳуҷҷатош 100% вана туалетш отдельнияй бардрои азиз ҳами квартира десем ба чиза чорашай ҳами сума битева клита метад медрои зиндагӣ мекунӣ ягон чиай бозор намехарӣ нархша бардро ва хоҳарои азиз 153 000 сомон мега ба русӣ ҳисоб китобиш кардем 950 000 рубл мешидай касе харидор бошен савдо мешава агар мошини созам дар Россия боша бита болои сумам бита мешава дӯстони азиз хайна номерои телефонша мондагиам адресоша пара навистагиам номерои телефонош аст имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен бардрои азиз монда набошед мегзарем ба эълони навбатӣ бисёр менависем ки аз ноҳияи Данғара ягон хонаи арзон бумон бардро ина хонаи арзон ай даст натем бешухӣ хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Данғара 3.5 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ ремонт бардро дора мега ов светаш ҳастай ҳуҷҷатош 100% ҳамом ҳоҷатхонарам доштай дӯстони азиз ҳамин хонаи десен ҳамаш тайёрай фақат ҳамин пула метиҳу медрои зиндагӣ мекунӣ қариби хонада 3 та мактаб 2 та магазин ҷамоатам наздик бидай нархша бардро ва хоҳарои азиз 170 000 сомон мега касе харидор бошен савдо мешава 1,49 000 рубл мешидай номерои Тоҷикистоншам ҳастай номерои Россияшда имо WhatsApp дора занг зада маълумоти бештара бигирен хона дар ноҳияи Данғарай
дӯстони азиз, ядона лайкира аётон набурорен, касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. дӯстони азиз, срочна мошини фурӯшӣ Opel Caravan соли баромадаш 1997 солай. Солҳои бардуру навшай 1997 сол. Сӯзишвориш бензин, абё моториш 1.6 литр, коробка механикай. Ҳолати мошин хуби хубай гуфтагиай. 6 моҳ ҳуҷҷат дора бардуру, балоношам навай. Ҳамин мошино бардуру хубанд ки барои ҳами ана чӣ мегӯянд? Тарбиз, харбиза бисёр мошинои меҳнатиян бовар ки чанд қеш бизанӣ меравада. Бардурои азизам, мошинои десен қарор дорад дар ноҳияи 5, нархша 27000 сомон мега. 27000 сомон савдо мешава. 166000 рубл мешидай. номерои тоҷикистон шам ҳастай ҳардаш, ине номерои поёнгишда имо WhatsApp дора. Зангш бизанен. дӯстони азиз, элона давом метем. бачаҳои шаҳри Кӯлоб ҳастен ҳамиҷода. Квартира накоҳем бардуроина. Квартираи арзонаи шаҳри Кӯлоб ёфтамтон, шерои нар. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, тарафи наҳмда. Як хонага дар 7 этаж қарор дорад, 36 квадратни метрай. Ремонти замонавӣ кардагӣ. охи нигаҳ ки бовар ки ремонтчигарини хидмда маъқул шида. Ов светаш ҳастай ҳуҷҷат 100%. дӯстони азиз, ҳами квартира десен ба чиза чорашай. Термос, кондитсионер, хулоса ҳама чизоша хай номбар намекунем, ҳами чизе дора ай шумоай. Нарша бардуру ва хӯарои азиз 137000 сомон мега. Харидори аниқ бошен, савдо мешава. 845000 рубл мештай. Бардуру номерои телефонаш ҳаст, занг зада маълумоти бештара бигирем бешухӣ. нархи зурай. бардурои азизам, квартираҳои арзонда қариб омадесем да. дӯстони азиз, хонаи десен заминаи қарор дорад дар ноҳияи Қамсангир, тарафи 4 Далина, точкаи зур дайне ки бардуру 12 сотиқ заминда ди дар хона қатъи калдориш кардагӣ. Ремонтч бардуру коробка хайсум боша че охи мегири 1 евро ремонтч мекунӣ ва медрои зиндагӣ мекунӣ. Ов светаш ҳастай мега, ҳуҷҷатош 100% ди тарафи хона маҳкамай. Нарша бардуру ва хӯарои азиз 55000 сомон мега. 55000 сомон бардуру. ҳами 4 та гова фурӯш пулш мебуроя. дӯстони азиз, ба рубл 339000 рубл мешидай. номерои тоҷикистон, номерои Россияш ҳастай. бардурои азиз, касе ки аз ноҳияи Қамсангирен, бешухӣ дига айда арзон намеёвӣ. занг бизанен, ҳозир бихаренеш, касе ки пул дорен. дӯстони азиз, хонаҳои заминӣ тамом шид. ҳозир квартираҳо да мегзарем. пешаи квартираҳоро сар кардан бардуру як коротки ролик мемонем. агар имконият боша, шароитотон боша, бардуру дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон ягон сомонӣ ё ягон рубли ҳами додаракда ёрдам кунем ки барои ҳами касали припадка мешава. бардуру камкам ҳами падаршонда сун дар кор мешава. ҳозир бо видеоша мемондагиам, бо диққат гӯш кунем. бардуру хай касе ки бардуру мисол ёрдам карда наметавонед, дар ҳаққи ҳами додарак дуо кунен, ана лайкорам бишухен ки ҳами видео паҳн шава, дига бардурои хайрхоҳам бибинад, ҳами додарака чӣ ёрдам кунанд. дӯстони азиз, додараки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданаш да соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуру почаш аввал сирх шидай, баъди сирх шидан сиёҳ шидай. дига илоҷиш наштида, дидан ки мисол почаш сиёҳ шидай, почаша ай зону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхона бардуру 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардуруе ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуру ана хайр кунанд гуфтага, барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардуру, агар имконият боша ягон сомонӣ, ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунен. хайна бардуру мисол бо хитон гӯш кунед. дӯстони азизам, эълона давом метиҳем. дар видеои пешна бисёри бардуру нависта буданд ки аз ноҳияи Ёвон квартираи арзон бимон. бардуру ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, якхонага дар 6 этаж қарор дорад, 45 квадратни метрай. дом бардуру навастройка будай, хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки доми 82 ремонти ана замонавӣ кардагӣ будай, хулоса ремонтш созай охи. якхонага бардуру духонага кардагиай. нархша 180000 сомон мега. 1,110,000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст, занг зада квартираи арзона аз ноҳияи Ёвон бихарен. хай якхонага будай, духонагаш кардагӣ. нархи зур неки. номерои телефонаш ҳаст, маълумоти бештара бигирен занг зада.
дӯстони азиз, эълона давоми теми квартираи дестем бардро қарор дорад дар вилояти Субҳ, шаҳри Хуҷанд. Як хонага дар шашум этаж қарор дорад, 45 квадратни метрай, дар 13 микрорайон шудаи. Дом бардро новостройка, хона без ремонт, коробка. Соҳиби квартира мегӯяд ки як хонагаи фурӯшӣ, ҳамаи шароитҳош хуб будай, мактаб бисям наздик будай. Бардро хай мисол без ремонт, коробка пул боша, хая ремонтш мекунӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. Нарша бардро ва хоҳарои азиз 175 000 сомон мега. Касе харидор бошен, арзон мешава. 1,79,000 рубл мешавад. Бардро номерои телефонаш аст, номерои Тоҷикистон, касе харидор бошен, занг бизанен. бардрои азиз, монда набошен, мегзарем ба квартираи навбатӣ. И квартираи дестем бардро қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, духонага дар 8 этаж қарор дорад, 52 квадратни метрай. Дом бардро новостройка, хона без ремонт, коробка. соҳиби квартира мегӯяд ки дом 9 этажа, дар пеши магазини Ваҳдат ай Табрез боло. хона электрикӣ кардагӣ, шкатур, лифт дора мега. нарша бардро 170 000 сомон мега, арзон мешава. 1,49,000 рубл мешавад. Бардро касе ки ай Ваҳдат квартира харен, занг зада маълумоти бештара бигирен. духонага 170 000 сомон. аз куҷое ки квартира дар кора, то чанд сома дар кора, бардро комментария да бинависен. ман арзонтари уфта дар канал мемонам. ман комментарияи ҳар яктаи шуморо мехонам. бардрои азиз, дӯстони азизи, квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Исор. бачаҳои Исор ҳастен ҳамҷода, ина квартираи арзона бигирен. бардро духонага дар шаҳри Исор, бардро дар 2 этаж қарор дорад, 45 квадратни метрай. домои пешина хонара нао ремонт кардагиан. соҳиби квартира мегӯяд ки як хонага, духонагаш кардагием, ремонтш созай. хона дар шаҳри Исор, наздики балнисаи Калон. нарша бардро 160 000 сомон мега. духонага 160 000 сомон. номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. 987 000 рубл мешидай. дӯстони азиз, яди комментария фасона мехонем, ба далши хайрихиш мекунем. акай муҳаммад нависае ки ака ҳами сурати главнит ёшиётай чи ганда зебидаед аму кастум бурук. на бардро зебида ё назебида ку комментария да бинависен, ҳами кастум бурук назебида боша, пага мебурурамаш. бардрои азиз, агар ягон та гилбазми фасон бошад, дар комментария бинависен. акай аслиддин нависае ки як гилбазми зур гуфтае. нависае ки гил дар болои Мерседес да овозот гап нест. гап нест. хеле гилбазми фасон бинависен дар комментария, ку ман бихонам. не ки хеле чӣ набоша, да аққоратӣ набоша. бардрои азиз, хуб, акай Нусрат нависае ки ана гапот ҳамаш китобиян. ба фикрам кинои туркӣ бисёр тамошо мекунӣ мега. ина бардро мега гапот ҳамаш китобиян, ба фикрам кинои туркӣ бисёр тамошо мекунӣ. бовар ка ака, ана вақти кино тамошо куниам надорум бешухӣ. ана не ки вақти мо да ёшиёи мо да фақат кинои Ҷек Чан, Ван Дам, инам хеле кино бешухӣ фақат тамошо мекардам. инам хеле кинои фасон, хеле кинои туркӣ уқа тамошо намекунам. не ки бисёр ҳами апашгоҳ, ҳами ана модаро ҳам хеле кинои туркиро нағз мебинам. бовар ка ки намедонам да чӣ сабаб боша. сабабша ку дар комментария бинависен. дӯстони азиз, хайна настроение бад, яди комментария фасон то нахондам. и бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, куҷое ки хона роӣ кардан аст, куҷое ки аппарати ов роӣ кардан аст, куҷое ки мошин роӣ кардан аст, куҷое ки квартира роӣ кардан. бардро анама ҳаракат кардам ки барои шуморо гап задаву якта нархошона гуфтам. бардрои азиз, хар гар имконият боша адон лайкира бичқем барои меҳнатҳои мо, барои чақчақҳои мо. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. ва агар касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами паджа бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ана дӯстони азиз, як чиз дигар дар ёдам зад, ами битонен ами видеои моро ба VPN тамошо кунен. касе ки бардро VPN намедона, Play Market медроен, VPN менависен, амро скачат мекунен, установка мекунен, ами видеои моро ба ҳамхелӣ тамошо кунен. бардро бо зур мешавад. мисол агар имрӯз пуга YouTube ам маҳкам кардан, шумо мисол ана метонен ки ба VPN моро тамошо кунен. дӯстони азиз, гапа бисёр намекунем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен.